соли 2003 соли оби тоза, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва солҳои 2005, 2015 ва 2018-2028 мутаносибан эълон кардани 2 10-солаи байналмилалӣ амал об барои ҳаёт, об барои рушди устувор воқеан ҳам дар самти ҳалли мушкилоти норасоии оби ошомиданӣ дар сайёра мусоидати хубро ба миён овард. роҳбари давлати мо на ин ки барои ҳалли масъалаҳои ҷомеаи тоҷикистон, балки барои сайёра низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. ташаббуси панҷуми пешвои муаззами миллати мо дар самти ҳифзи пиряхҳо ва эълон кардани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва минбаъд 21 март ҳамчун рӯзи ҳифзи пиряхҳо таҷлил намуданд. ин ҳам дар ҳалли масъалаҳои глобалӣ ё ки пешгирии офатҳои табиӣ як такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. конфронси навбатие ки дар созмони милали муттаҳид гузаронида шуд, инро метавон як конфронси таърихӣ унвон кард. чаро? ба он хотире ки дар давоми 50 соли охир ин дуюмин конфронси сатҳи байналмилалӣ ҳаст ки бо як шукӯҳу шаҳомати ба худхост баргузор карда мешавад ва ифтихорманд аз он ҳастем ки ин конфронсро пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва президенти шоҳигарии Нидерланд ҳамраисӣ менамоянд ва ин барои кулли мардуми тоҷикистон ва тоҷикони бурунмарзӣ ифтихорманд аст ки пешвои муаззами миллати мо аз созмони милали муттаҳид баромад карданд. ташаббусҳо, ин иқдомҳои некбинона воқеан ҳам барои баландбардоштани нуфузу мартабаи тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ як такони ҷиддӣ хоҳад бахшид. бо ибтикори ҷаноби олӣ таи 20 соли охир аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон масъалаҳои об дар сатҳи глобалӣ баррасӣ гардидаанд. соли 2003 ҳамчун соли оби тоза, соли 2005-2015 об барои ҳаёт ва солҳои 2018-2028 об барои рушди устувор, яъне дар сатҳи глобалӣ пешниҳод гардиданд. гармшавии глобалӣ иқлим ба он оварда расонд ки яъне захираҳои об дар минтақа хеле коҳиш ёфтанд ва аз ҳамин сабаб пешниҳоди ҷаноби олӣ оид ба ҳифзи пиряхҳо яъне хеле назаррас мебошад. дар тоҷикистон пештар яъне 14 000 пиряхи хурду бузург вуҷуд дошт. таи 30 соли охир шумораи онҳо қариб 1000 онҳо яъне аз байн рафтанд ва яъне бесобиқа зиёд шудани аҳолии кураи замин водор мекунад ки яъне ба масъалаҳои об диққати бештар дода шавад.